از دور و نزدیک این دم منو تماشا دارن. اینک شروع میکنیم با پخش مستقیم. البته کمی انتظار میشیم کمی یگان اقلا یگان 15 نفر درآید، زیرا که این زمان حاضر هیچ کس نیست و رقم های خود رو هم فعال میگردانم. رقم هایی که در اکران های خود دیده ایستاده. علیکم السلام علیه رحیم. برادران اینک شروع میکنیم. از چیز شروع میکنیم؟ از همون دو بچه که دو شهروند تاجیکستانه که در مترو تولسکای شهر مسکو پلیس رو زد. بسیار бачаҳо суханҳои қабеҳ гуфта истоданд, преступник тудасуда ва ҷинояткор аст ва бояд наказат кунад. Ман фикр намекунам ки ягон кас худ ба худ то ин дараҷа ба полис ҳамла кунад. Мо қазияро аз аввал намедонем ки чӣ рух додагӣ аст. албатта барои ҳамон қадар пеш аз чизеро гуфтан бисёр хуб мешуд ки як маротиба не 10 маротиба бояд ки шумо фикр мекардеду ва баъд пас аз ин чизро гӯед, фикрҳои худро нависед ва ё ҳоли ҷинояткор нестанд ва ё ҳукми суд баровардагӣ нест. ҳар хел аз пеши худ бародарон ҳеҷ гапҳои ҳархела нагӯед. ман намедонам, ман рости гап аз қазия пурра хабардор нестам ва намехоҳам ки чизе дар ин бора суҳбат кунам ё бигӯям ки онҳо дар ҳақиқат ҷинояткор ҳастанд. Ман шахсан медонам ки ҳар як мард метавонад ки чунин рафтор кунад дар он ҳолате ки ҳолатҳои ногувор, ҳолатҳои маҷбурӣ мешаванд ки амхеле маҷбур мешаванд ки вай касе ҳаст нест даст бардоред ё ҷанҷол кунед, ҷанг шавед. амхеле ҳолатҳо бисёр мешаванд. барои ҳамин бародаро дар комментариҳо ҳар хел нанависед, дар ҳар ҷо ҳар хел нанависед. ганда ҳаст, нағз ҳаст, тоҷики мо ҳаст, ҳамватани мо ҳаст, ҳаммиллати мо ҳаст. мо олег намедонем, мегӯям ки аввали қазияро намедонем. барои ҳамин ҳар гапи ноҷо гуфтан лозим нест. падари ӯ ҳозир пул ҷамъ карда истодааст ки мо залог дода мебарорем. пеш аз ин авора кардан бо ман хештаборони онҳо ҳамсӯҳбат шудам. онҳо гуфтанд ки кадом адвокате пайдо шудааст ва ваъда додааст ки чӣ мекунем, мо мебарорем онҳоро, залог кати мебарорем, пула ҷамъ кунед, намедонам маблағи калон гуфтааст, пула ҷамъ кунед, хулас мебарорем. ин бародаро расонед, ба ҳамун падараш ҳам бошад расонед, агар бовар накунад. агар ин як афсонаи беш нест, ин мисол як агаласкаи калон гирифт, тамоми наворҳо як гирифтан нишон додан. эҳтимол аст ки яктаашро ягон штраф кунанд, ҷавоб диҳанд. он одаме ки задагӣ аст, онро паси панҷара равон мекунанд. барои ҳамон инро бояд ки мисол хладнокровна вай кард, обсуждат кард. хеле ба ҳар адвокати мисол қадри раҳу ҳар гапе ки мисол ҳамин рус бошаду галастукаш бастагӣ бошад, дар шумо ҳар афсонае ки гӯяд ин маънои онро надорад ки ӯ рост мегӯяд. чандин ҳамхеле ҳолатҳо шудагӣ ҳастанд ки мисол мо пулкати мебарорем, балон мекунем, бадтар мекунем. дар реальности мебинед ки ягон кор кардан наметавонанд. ҳамин адвокатҳо аксарият дурӯғ мегӯянд. аксарият барои чӣ дурӯғ мегӯянд? барои ки аз нодонаи мо, аз надонистани забон, аз нодонаи мо, аз надонистани система истифода моро мебаранд ва сумҳои моро мегиранд. барои ҳамин кадом кори 100% бошад, ҳатто кадом адвокате ки шумо ваъда медиҳад ки ман фалон корро мекунам 100%, вай 100% дурӯғ мегӯяд. ман мисол чандин сола ман уголовни делои баланд бурдагӣ нестам. ман уголовни дело редка медаром. ман ҳарчанде ки чандин солҳо дар ҳамин система ҳастам, ҳатто ҳамон корҳои 100% буданд ки бояд ки мешуданд, нашуданд. охирон сухан дар дасти суд аст, аз суд вобастагӣ дорад. суд метавонад ки ҳал кунад. суд метавонад ки ҳамон чизҳое ки шумо мегӯед, падараш мегӯяд ё онҳо мегӯяд, ба инобат гираду онҳоро ҳимоя кунад ва ҳал кунад. ва дигар ҳолатҳо мешаванд ки
ҳама мисол шумо қариб ки гунаҳгор нестед, як калимае ки аз тарафи айбдоркунанда яъне ҳамун прокурор гуфта мешавад, ҳамун прокурора гапаша мегӯяду гапи шумоя намегирад. барои ҳамун инҷа непредсказуем аст. як ҳолате ки гуфта намешавад, ҳеҷ чӣ гуфта намешавад, хеле роли асосиро бозӣ мекунад. ба гапи ҳар хел адвокату падвокат бовар накунед. ҳамун адвокате ки ваъда додагӣ медонед чӣ кор мекунад. мегӯяд ки 1 миллион диҳед, ман фарзандои шумоя ҳамин чикати мебурорам, падзалог мебурорам. вақте ки шумо 1 миллиона медиҳед, унҷа суд мешавад, суд хеле давом меёбад. вақте ки суд мешавад, баъд дар суд мегӯяд, суд 5 сол метиҳад ё 3 сол метиҳад, ба ҷавонон 3 сол 5 сол медиҳад. пас аз оне ки метиҳад, баъди суд мебурояд, мегӯяд ки инро 20 сол медодану ман ҳамин пулои шумоя гирифтаму додаму тоғрӣ кардам ки 3 сол додам, 5 сол дод, дигар аз сар соқит мекунад. шумо барои кише ки соглашение кати адвокат мебаред, ба дасти худ имзо мекунед ки барои коре ки ҳамин мекунад чӣ кор мекунад, ҳамин ходатайство мекунад, медарояд, мебурояд, барои ҳамин ман ҳамин қадар пул додаму ман аз пулам розӣ ҳастам. тамом, дигар дар ин ҷо ягон чизи дигар нест. дар ҳамон адвокат хешош расонед, як бор дигар ба падараш расонед ки ин афсона аст. як адвокати хуб гирад, ҳамун ҳаққашро вақти следствия ва ҳаққашро вақти суд, як инҷа мисол 50,000, 60,000 ё 60,000, 120,000 мумкин ки гирад. ин дигар адвокатое ки мисол хеле ҳавоӣ ҳастанд, ба ҳар гапҳои онҳо бовар накунед. як адвокатро ман мегӯям, як адвокат омад дигар да гуфта мегузарам, соли чанд будагиш дар хотирам нест, маводи мухаддир кати ба даст меғалтад як шаҳрванди Тоҷикистон. пас аз он адвокат пешаш медорад, мегӯяд ки ҳамин 200,000 те, мегӯяд ман туи ҳамин хеле мебурорам, мегӯяд ҳамин ваъдаҳои хушкухолӣ зиёде метиҳад. ин ҳам просто 200,000 мегӯяд, тамом. пас аз оне ки 200,000 мегӯяд, ва мегӯяд ки гап нест. намегӯяд ки вай евро ҳаст, доллар ҳаст, рубл ҳаст. аслан вай рубл гуфтагӣ аст. баъд инҷа бачаҳое занг мезанад, мегӯяд ки фалон адвокат ба мора 200,000 те, короче манам халос мекунад. ба бачаҳо во мехӯранд, мегӯянд дар куҷо во мехӯрем, мегӯяд ки дар метро во мехӯрем. дар метро во мехӯранд, баъд мебиёяд, мегӯяд ки 200,000 те мебурорӣ, мегӯяд, мегӯяд ки ҳо мебурорам. адвокатам мебинад ки бачаҳо ҳамин дангал гап зада истоданд, мегӯяд ки як гап гӯ ки 200,000 доллар гуфта истодаӣ ё вай. ва ин адвокатам мегӯяд ки ҳо, мегӯяд 200,000 доллар гуфта истодам. ҳалаш мегӯям бачаҳо як бало мекунем, мегӯяну 2-3 рӯз пас 200,000 доллара ҷамъ мекунаду мебиёранд, метиҳанд дар метро 200,000 доллара метиҳанд. 200,000 доллара ки метиҳанд, дигар на адвоката дидану, на пои на ҳамун изи пошро дидан, дигар ягон ҷо дар ягон ҷо адвокат падвоката надиданд. баъд назди устоди Иззат Амон омадагӣ буданд, гуфтанд ки чӣ кор кунем, чӣ хеле ёбем. устоди Иззат Амонам гуфтанд ки ҳамин метро ба метро гарде яке пайдо мешавад адвокат. барои ҳамун чунин адвокатҳо хеле бисёр ҳастанд. бародарон, пеш аз он коре ки мекарданӣ бошед, агар бо як одами коруафтода катеш суҳбат кунед ва адвокате ки медароед адвокатҳо аз кадом адвокатура буданашонро фаҳмед ва отзифҳои ҳамон адвокатурае даромада хонед ва отзифҳои ҳамон адвоката хондаам мешавад ва бубинед ки чанд сола собиқаи корӣ дорад. як хел адвокатҳо аслан наздикӣ шудагӣ нестанд. як хел ҳамин адвокатҳои профессионал ҳастанд ки фақат громкиги дела бурдагианд ва ҳамин административни правонарушения ягонта бурдагӣ нестанд. ҳеҷ кор аз дастшон намебиёяд. баъд ҳеҷ гап нест, бародароне ки ёрдам мекунед, аз барои савоб ёрдам кунед, ҳеҷ гап нест. як ҳамватани мо аст, гунаҳкор аст, ногуноҳ аст. бачаҳо якташон 18 сола ҳастанд, яктаи дигаршон 21 сола ҳастанд ва набояд хай акнун кори шудагӣ шуд, лекин инҳо хеле ҷавон ҳастанд ки паси панҷара раванд. ва бояд як бори дигар мегӯям ки аз инҳо шояд ки якташонро, ҳамун бачаи 21 солашро ҷавоб диҳанд равад, якташро то мумкин то 5 сола суроғ диҳанд. инак мегузарем ба пахши мустақими худамо оид ба ҳуқуқи муҳоҷират. шумо метавонед ки дар экранҳои худ рақамҳое ки дида истодаед, метавонед ки занг занед, саволҳои худро пешниҳод кунед ва ба саволҳои худ ҷавоб гиред. ман телефони ман гирон кардагӣ ҳастам. марҳамат, занг занед бародарон. алло. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, ҳамин як савол доштам ака.
کدوم نوع فامیلیا دورمکم نوع پشترم محکم شد بوده که علیش کدوم نوع فامیلیا ما اوزی هر دشویم با می نوع فامیلیا نو کدگی میتونم که پاتین کده. بله اگر هر دشک شدگی باشد اگر بعد کاغذی که دادگی هستن که نام فامیلیتون عوض کردید همون کتی برای یک پرابلم که شود همون نشون دهید که تو در بازه هم علیش کنند. مثال میتونم اگر وایشان برای نام فامیلیا یکم گیرم. بله. از او رامده کجا. بله خدا بستان. الو. السلام علیکم اکای بختوار. و علیکم السلام. من یک سوال داشتم. خب. ما رئیستراس کرده سپوریدگی برآمدگی نکه رئیستراس میگم پاتین برآمدگی و که چینی رئیستراس هم بوچی بعد یک ماه زیاد چی من میتونم اکثر به رئیستراس مسکو رفته گرفته یک ماه زیاد چیدگی پاتنتتون یک ماه زیاد شد برآمدگی شد. بله روید اگر انولی نکردگی باشن اگر میدیانتونه دو ماه پولی پاتنت داده میگیره. جریمه میکرده باشن رئیستراسی مسکو پاتنتی پاد مسکو هیچ نه و هیچ گپی ندارد. رجیستراسیا داره تمام. بله. بعد اکا جان اگر سوختگی باشه میشه و که با اثر نو چکنه پاتنت لسپوره یک سال گرفته نمیتونه. نفهمیدم یک سال گرفته نمیتونه. بله. لیکن یک سال پاتنت گرفته نمیتونه میگوینم در بسیاری موردها آدمایی که پد مسکو پاتنت دادگی هم پاتنتاشون سوختگی مسکو میگذارن با مسکو میتیازشونن. مسکو میتونه ما کرده اثر نه. همخیلی بسیار همخیلی حالتها شدگی هستن که اهمیت نمیتن. اهمیت نمیتن. نه. نه که تاثیر ده مهلت داره می پاتنت یا تا 3 ماه. پس از برآمدن یک ماه با شما وقت داده می شود که رفته گیرید پاتنت. از بعد یک ماه میسوزن. یک ماه پس انولی رو میکنن. نه به هر حال یک بار روید کنی اخی بچه 3 ماه هم رفتگی هستن با نه که از روی قانون یک ماه وقت است شما. محل زنده باشه که. محل خوب. رحمت. الو. بابای. سلام علیکم. و علیکم السلام. اگر یگان پاتنت نداشته باشید اگر البته اشتراف میکننتونه دیپارتاسیا میکننتونه. ممکن است کار کنم. نه. کدام تاریخ کتی ارپس پردگی هستید؟ زاکس کتی. زاکس کتی باشه اگر یک خیلی سودا 5000 اشتراف میکنن. 5000؟ بله. از رحمت کجا؟ بله خوب. الو. و علیکم السلام. تشکر. خب. نه این گپا اساس ندارد لیکن در حقیقت ریدها سخت رفته ایستادن خصوصا نسبت شهروندان تاجیکستان. کار دا میگیرم بیکار دایی مردم فرقش یک واهمه کرده میگذارن. مالش باشه زنده باشه. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. اکی بختوار سلامتی خوب. تشکر. اکی سلام بدین که میگوی که آدی گپوی مردم ما آدی داماسون کار کردیدم پتین همه چی دارم نمیتونم مثال در سنگ پیتربود یا سوچه که کار که نمیتونم. این گپوی نمیشدگی این گپوی همون کامپیرکوی لبیجو شما اونجا که میرید پاتنتتون رو پرافورم میکنید بعضور کار کرده گاز زکوجان باید سوال دیگه برابر. مثال از من یک افهم گراجی رسیه تامی مسئوله تامی خاتماتی مقصد مادرم نیامدگاه تاجیکستان
با سبب این افعال گرایشات میکردی میگراسیون چنین چنین میکنه بوده گوشتی یا چنین چند داره گوستی هم نویسم میشه. گوشتی ها بله. رابطه چی میشه کار کنن اگر رابطه نویسم. بعضی آدم‌ها میگن که چاپ میکنه همون چسنی گوستی گفتنی چیز نیست. چسنی همون گوستی در نظر داره. خدا استان کنه. ماله. الو. سلام علیکم. و علیکم السلام. امیدوارم خوب زکای بختوار. تشکر. دو سوال داشتم که باشد. سوال یکم همین که همین دوزی دامی رسمونه ها بگیم این همین برای سرتیفیکات یک مثلا زبان روسی را میدونی برای گراجدانس و اساس میشه و گفتم مثلا دیگه که هیچی نداری فقط یک پاتنت داری و همین نه برای ما برای گرفتنی نسیت روسکого языка باید اوخی как минимум РВП یا ВНЖ داشته باشه. این در نظر داره مثلا РВП یا در قانون هم خیلی نویسگی هست نه؟ نه اصلا این را ما فهمیده و برای نهی رسمونه ها میگن که نهی بگم اینترنتی در اگر گودام خدشتی کرده اصلا بود недавно инайки бигем кучка бетмен о бромада ихрит намега ки каси масад РВП дура ё ки БНЖ дура бал бравай кор خیلی ده من لیکن با چشم خود دیدم که همین هفته گذشته چشم خود کتی دیدم که یک بچه که همین مکتبی همینجا تمام کرده است رفته سپوریده است بی یگون هیچی قبول کرده من نمیدونم همیشه منم حیران شدم برای چی که من یگون قانون ما یگون قانون ندیدم اما قانونی که گفتگی بود برای سپردن وای اما خدا نصیب کردگی باشد نسیت روسکого языка هفته آینده روز جمعه با ما یک بار گفته میگذارم قانوناش هم میگویم که کدام پونکتا بودن یکی اگر یگون نویگری هم باشد گفته میگذارم به هر تو چنده که من خبر دارم یگون نویگری نیست. میگذارم سوال دیگه مگن یکا خب برای برای نه پاتنت مثلا میلود نکنن ما رفتیم چی کردیم трудовой договор در Яндекс Лав کردیم خلاصه گرفتیم договор در دست هم هست بعد پرسیدم همون کارکنی همون جرا بگیم گفتیم که مثلا ما باید передоставить по месту регистрации اما отделение да گفت که вам не надо мы сами отправим همین گفتم که خوبترش یک بار проверка کنید اگر خودشون روان کردگی باشن اگر آنها میگویند که لازم نیست الکای در بازه هست اگر نباشد اگر میسپرید تمام بله نه زنگ زده فهمیده در یگان خیلی جواب نمیتیم تشکر زیاد مالی خواستم مالی каримова манижа савол доданд ки салом алейкум ака ман патент доштам супоридам пешакӣ ба тоҷикистон рафтам омадам мигратсиона работа кардам регистратсия кардам тамом патент намесӯзад ака не патент агар пулаш супурдагӣ бошад якон намесӯзад акаи бахтовар мода берун аз барнома 10 минут консултатсия дар корҳаққи хизмат оман чихеда шумо консултатсиятаам баъди барнома охӣ алло алло лабай ва алейкум ассалом ака як савол доштам ака бахтовар мо дар управленчи компания кор мекардем дар домуправлени ҳам патент месупоридем ҳам 13% налог мегардондам ҳавай агон кор карда мешам мақсад ай бухгалтерия мегам пули патентона гап мезанӣ абрат наметиям бале ам хеле мекунам фақат бухгалтерия ин корро мекунад мақсад мо чӣ кунем нигоҳ кунед бухгалтерия бояд ки равед чекотона пешниҳод мекунед ҳамаш аз сбербанка подтверждени чека мегиред як реквизитотона аз сбербанк мегиред ду чи трудовой договор 3 2 ндфл 4 ходатайство худаш мекунад 5 ҳамин 5 чиза мегиред мебаред месупоред бояд бухгалтерия равон кунад ба
тамоми патентҳое ки супуридед ба бозгашт мекунад пулашро. Барои чӣ ки налог двойное налогообложение рафта истодааст. Ин як соглашение байни давлатҳои СНГ буд ки двойное налогообложение якташ гардонда мешавад. Инчунин дар ҳудуди Россия ин соглашение амал мекунад. Двойное налогообложение набояд ки бошад. ҳозир ман баъди 19 минут ба ҳамин саволи шумо ҷавоб додам. Шумо метавонед ки як бор дигар дароед фаҳмед ки чӣ ҳуҷҷатҳо дар кор мешавад. بعد یک سوال دیگه اکا ای مثلا اکام گرازانی های اوزی من میتونم که ای با مثلا ای در اساس اکام مثلا بسپرم نه نمیتونه. نه نه. برای چی مثلا روزی قانون نابرو مدای چی برو مدای که هم خیلی میشه نه نمیشه. رحمت اکا مالی خدا بستان. лутфулло акаи бахтовар маро дар фисин Россия кор гуфтаистанд. оилаи 15,000 чӣ кунам, кор кунам или не? Сабаб чӣ ки одамо дар фисин кор мекунем, оилаи 200 та моро кор мекунам, маро 15. Хай бародар, фисин бисёр як ҷои сердаромади нағз аст ва перспективаи нағз ҳаст. Дароед кор кунед. Хай роҳ ба ҳазорҳо километр аз қадамҳои майда сар мешавад. На кумам аз русӣ ба тоҷикӣ гардондам. марҳамат кунед, иншаалло ягон хуб мешудаги сохи. алло. салом алейкум. ва алейкум ассалом. ҳами ма омадам, ма 3 сол шуда, ҳами як соли охир ба патент ҳади кор кардам. граница бро мақсад ягон дад намешавам. не охи чӣ не? чӣ ба гап шавад? шумо бубинед, пеш аз рафт, агар шумо патента вақте ки гирифтагӣ бошед, аллакай шумо тоза ҳисоб мешавед. шумо проверка кардагӣ бошанд. агар кай охир он проверка карда буданд? хай уже патента доданд, шумо регистратсия карда истодаед, ягон запрет медоштед. агар ҳамун регистратсия кун мегуфт ки ту запрет дори ҷура. фаҳмиде? ба ҳазор иншаалло ки рафта биёед. хай ба ҳар ҳол метавонед ки тариқи ягон одами шинос проверка кунед пеш аз рафтану. рафта давида рӯзи шанбе раведу рӯзи якшанбе гардед биёед. майли худо бистон. афси метавонам ба прокуратура или следственный комитет перевод гирам баъди 2 сол кор кардан насиб бошад. хай гап маҳорати одам. бачаҳо ҳастанд дар следственный комитет кор мекунанд, бачаҳо ҳастанд дар прокуратура кор мекунанд, бачаҳои тоҷик ҳастанд. алло. салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. акаҷон сӯзен хубен? хайр ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ташаккури зиёд. сӯзен хубен акаҷон? раҳмат. иншоалло ҳама тарафҳо хуб. худованд доимо сарбаланд. амошин аз се савол дорам, мумкине акаҷон? бошад. айн ба миграсионкаи 2019 патент продалит кам мешава, ягон борга официален кор кесем. акӯ шумо 2 сол уже кардагӣ бошед, агар ё намемонад кардани. а так ҳуҷҷат прикази МВД ҳаст барои тоҷико 3 сол официально кор карда истодагӣ бошанд. агар то 3 сола мешавад ки продлит кунед. барое ки як сол 2018 ҳамин чӣ дағал дидам, реби ҳамин тоҷикои хонда дағал дидам, 100,000 расход кам патент кара натонистам. баъд 2 соли 2020 кад айсара кардам, худм рафтам кардам. 20 гардед, ҳамхели 20 гузашт, 21 уже вай шуд, карантин шуд, бо тариқи карантин кардед. хай унҷа дар шумо мегӯянд ки хубтараш ки патента аз нав кунед. агар иммиграсионка просто ҳамхели кор шуд, ҳамин бачаҳои ҳамхели мигратсионкаша 2020 будааст, ҳамхели будааст, патент доштааст, ҳатто патента переоформид кунӣ рафтааст, гуфтааст ки мигратсионкаи ту кӯҳна 10,000 штраф кардааст. официалный кор кесавши направление бита фирма намешаванд? не,
официально кор карда истодагӣ бошад агар бояд ки шавад лекин намекунанд ҳамин ҳол фаристодам ку агар границаи Тоҷикистон Ӯзбекистон азгари границаи Турсия бизгари любой граница ғайри Беларусия рафта омода метавонед проблема намешавад не охи шумо барои чӣ проблема шавад азор омад акажон худовандои мо сарбаланд бошед мале обод бошед мо аз Тоҷикистон отказ кардем ягон проблема намешавад мадарака хоини миллат намебарад не охи барои отказ кардан ҳар як кас кори шахсии ҳар як кас аст мисол ҳеҷ гап нест отказ кардан ё шаҳрвандӣ гирифтан инҷа ягон маълумоте набояд ки бошад барои чӣ шумо ба махуд куҷое ки ба шумо зиндагиятон хуб мегузарад худатонро ҷои кор доред ояндаи худ ва ояндаи наздиконатонро мебинед ҳамонҷоя ватан кардан гиред ягон зиддияте нест дар инҷа набояд ки ягон кас зидди шумо ягон гап занад фақат мағзҳои пусида ҳар гап зада метавонанд леки так ягон зиддияте нест бародарон нанависед фақат занг занед занг занед ман ба зангҳои шумо ҳаракат мекунам ки ба ҳамаи шумо тесте ҷавоб диҳам фақат кӯтоҳ кунед ман нағз алҳамдулилло шукри худо нағз ҳамин салом додед ҷавоба гирифтед дигар ягон чизи дига напурсед занг занед тамом ба нақл накунед бисёр ҳамин савол ҷавоб тамом алло салому алайкум ва алайкум ассалом бахше гуфтан савол киям маълаш бошад ман венже дорам хоб дилам ҳамин самозайн аст чӣ кардан оформит кардан мешавад ё ки намешавад бале мешавад чиро намешавад не ман рафтам отказ кардан гуфтан ва ман гуфтан роду пурсидан ки кадом вай ман гуфтам Таҷикистон аба гуфтам Таҷикистон ва Евросоюз ҳамин виз чӣ ба нест гуфтан намешад гуфтан налог чӣ кардан ҳамон коғозиша ман ба ҳамон кабинетиша ҳамон виши кушода додани гуфтан ҳай ки даро дар мумкин шавад гуфтан яке даро мумкин шавад гуфтам шумоям агар ки даро Тоҷикистон ҳамин самозайн аст боли иҷозат набудааст тоҷикоба ҳозир ман дар шумо официални ответиша мегӯям се рӯз шуд чӣ кардам ҳамин чӣ кардагим налогово рафтам ҳамин гапро гуфтам дар налоговӣ гуфтанд ки ҳамин гап аст ман ба даже ва кабинет кушодан ман ба самозайн аст кабинет кушодани гуфтам пока иҷозат нест ки корфармида наметавӣ нигоҳ кунед дар сайти худи налог нависта шудааст ки кто вправе ставить самозанятым и принимать налог на профессиональный доход навистагӣ ки принимать специальный налоговый режим налог на профессиональный доход могут физические лица граждане России и других государств ЕС а также индивидуальные ИП не имеющие наемных работников по трудовому договору фаҳмидед бояд ки шавад ман рафтам отказ кардам барои ман гуфтан шумо ҳамин чӣ карда мана дар худи сайти налог навистагӣ аст инад налог.ру ба навистагӣ аст специальный налоговый режим для самозанятых граждан шумо хай ипе кушоед охир як сола 14 000 як квартал 3500 смотря чи ипе арзонаш агар кушом мисол барои венжа вигод намешад ҳамин чи ипе 14 000 испуред охи
аку ҳозир дар ҳар ҷо ҳар хел барои чӣ ки аз ҳамон ҷои макони зистатон вобастагӣ дорад рафта пурсед минималне республика Башкортостон бо як гинҷи сивилизация нест шаҳр. давед пурсе просто ма минималне ва я минимални затратҳои ҳар региона ман намедонам. Инам бачаҳо дар Калуга хато накунам мекардам 14 000 месупоридам. Малаш рахмати калом. Малаш хоб. Алло. Салому алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Хайр савол дошам. Камек патен ма срок дора дмо пеш брам граница биом патен кремешава. Метавонам ки отказ кунам бародар. Як моҳ пеш. Я моҳ дмо пеш яфам намешава. Як моҳ мешаваду 2 моҳ не. Я моҳ дагида брам биом патен кремешава. Бале. Я бачаҳо рафтам патен спурдам, бояд Москва меспурдам, пад Москваш спурдам. Намед чӣ мешаваша? Калагон додам. Да пад Москва кор мекунам охир. Не, мафта ягон переоформ намешава ига. Переоформит карда меше бо ҳамон қадари дига маблағ сарф мекунед, переоформит мекунед. Ҳамед короче дар қафои чиеку мезанам пешади барои патена падшата. Мо навистагӣ, а? Ҳамида короче город Москва навистагӣ. Не, город Москва бошад, значит Москва. Мо навистагӣ бошад, Московская область. Ҳарфҳои калон ки мо нависам, Московская область. Мо навистагӣ нест, город Москва навистагӣ, не ки дар страховкаи полис област навистагӣ. Ва дар полис ва главный дасти ҳамон Москваш. Главный Москва. Ва страховой полисда ҳамян нате. Не, иншалло, ҳеҷ гапе нест. Майли, хоб. салому алейкум ака, ман худорамати Каромат Шарипов дар Пасоста ягон вақт кор кардагӣ буд. Не дар Пасоста ҳарчанде ки ман маълумот дорам, ягон вақт Каромат Шарипови раҳматӣ кор кардагӣ набуд. Ака ман соҳибназар Юсупов, ака ман патент нузномаи аввал гирифтам, бояд то кай трудовой договор кунам то муддати 60 рӯз то 21 декабр то 21 март. бародаро занг занед, нанависед, хубтара занг занед. як чиз ки бародаро хоҳарони азиз, ман авқот мондагӣ ҳастам бо ҳамон ҳар вақт таги шӯрбои ман мегирада, таги ош усубеса, таги шӯрбоя ман мегиронам. худо насиб карда бошад рӯзи ҷумъа бо ман дар хидмати шумо дӯстон мешаванд. охирон зангро ман ҷавоб медиҳам ва аз паи кори худам мешавам. алло. Салому алейкум ака. Ва алейкум ассалом. Ака дарни эрвипис курдагим амира патен мой декабрда тамом шуда буд. Оз метунем патен кинем ёки граница гӯшнандар кун. РВП кай спурдед? РВП инами 14-да. 14-ма то 14-ма ждат кунед бародарҷон. Шумо регистратсия мекунанд, регистратсия кардан, шумо официально кор карда истодагӣ бошед, агар бо ҳам патентатон хадатайса мекунанд, як патенти нав метиҳад. Не ки кори нокарда РВП ногирифта аз ҳудуди Русия берун нашавед ки отказ мебиёяд. Не мақсад ки оз якти дар РВП спурдагим дар кор букапан агар проблема мешавад. албатта мешавад. Ака баъд ин прописка тамом мешавад дар 9 март тамом мешавад. дар шумо варақаи РВП ҳаст дар дастон, бо ҳамон варақа семо зиёд карда мегиред. мешавад. бале. раҳмат акаҷон. майли, фақат дар вақтарак муроҷиат кунед, як ҳафта пеш муроҷиат кунед.
майлаш хуб. Ака ҳамин трудовои нагири то надоранд, патент аннулировать мекунанд, яъне патентро аннулировать мекунанд гуфтанд, ҳамин моҳ аллакай ҳамаи аннулировать кардан сар мекунанд. Пас аз ҳамин моҳ то есть 1 март аллакай шояд ки сар кунанд. боқи дӯстони азизам, худо ҳифзатон кунад, дуогӯ бошед, дар паноҳи худо. Худо хоҳад то рӯзи ҷумъа.